прокурора хизетон аҷо муовинои прокурори генералӣ ин вазифаи ҷони шумо ҳам аст. Як камбуди прокурори генералӣ нест. Яхешаб садқаи вазифаву иzzati эҳтироми роҳбари давлат. Ҳамин катаи кор бора бинем як андеша кунем 10 сол пеш суратона монем хонатон да суратотон кӯдакотон портрет кине бинем чӣ ранг намуд доштем 15 сол пеш чӣ ранг намуд доштем ҳозир чӣ чӣ хонаводар доштем ҳозир чӣ чӣ моликат доштем ҳозир чӣ оя шукрона карда кор намекунед содиқона дар куҷо будем ки даъват кард ки интихоб кард ки таъин кард ягон нафари шуморо ман супориш додам ки фалон деларо дигар кунед 1001 тараф мегардонед баъза делаҳои пул одамони вай дорад коррупсия кофта гаштем ҳастанд кадрои содиқ имрӯз проблема нест яхират баъзен то ҳамин дараҷа курнавакаем аз даруни хок оварда имрӯз лампасоро мебинем вая мебинем пешёд кун ҳамаи муовинои аввал муовини прокурора аз вазифашон озод прокурори вилоятам озод ҳастанд кадрои содиқ имрӯз проблема нест